ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷей. Дӯстони азиз, боз як навори пачка тайёр кардем ки ҳамаш мошинои нав равон кардем ки барои реклама, барои фурӯшӣ. Агар шумо ҳам хеле мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чӣ намуд реклама ки дошта бошед, маромад сурат маълумот шавад дар номерои имо ва ватсапи экран буда роӣ кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имзо навор ҳастем мошинои советский, яъне ки ВАЗ 2110, ВАЗ 2107 ва Toyota Camry 2, Opel Astra J, Opel Vectra ва Toyota Corolla ва мотоблоки фурӯшӣ ки сайзтани пачка ва дигар мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон равоӣ карданд ки мо видео кардем барои шумо пешкаш мекунем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. Дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 165 сомон. навора сар мекунем, маромад рафтем. Дӯстони азиз, як компанияи хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки пересечения граница аз Москва ба Қазоқистон. Шуморо аз ҷои коратон, аз ҷои хобатон омада мегирам, ба границаи Қазоқистон соқу саломат бурда меорам. омада гирифтанашон аз территорияи Москва, Московская область, территорияи аэропорт, МКАД, куҷое ки набошад, маслиҳат мекунем, омада худашон мебарам. мошиношон мошинои замонавияе, мошинои комфортнияе. Компания Акай Баҳром ва Рӯзиқул зиёда аз 7-8 сол астае ки опити корӣ дорад. Дӯстони азиз, метавонед ки бо дили пур ва 100% мисол бовар кунед, рафта худашон мегиранд, оварда мерасонанд. Ин ҳамин рақамҳо дар WhatsApp пайваст дорам, маромад мутавсия метиҳем, албатта занг занед. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастад дӯстон, ВАЗ 2110 ҳастад ки мошинои советский, мошинои молодёжни соли 2006-2000 солае ки сӯзишвориш бензини холияе. объем мотори 1.6 литра, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ба дрон 1 сола ҳуҷҷат дорад. мотори 1.6 инжектора, коробка механикаи 4 балон мегӯяд ҳолати кория, салон тоза. мошин мегӯяд хелаки дасти як одамда гаштеса. мошин мегӯяд ягон камбудона фақат мегири газ метиҳам аҷош 100% хай бо маълумотои бештарша мегирен. нархи мошин мегӯяд 15000 сомонӣ аст. срочна пул дар кор шуда бо арзонам кардан метиҳем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт, яъне ки тарафи шаҳраки Ғарм, ноҳияи Рашт. мошинча мегӯяд тозак омада бинен, хай муомила кардан метиҳем, чухолошам пачка буда ва салоншам тозак астае. хоб ин ҳамин рақамҳо ҳастанд, рақамҳои тисел, пастени кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотҳои аниқ ва 100%ша гиред. дӯстони азиз, мошинча мекунад, боз муомила мешавад, хеле ки дасти як одамда гашта. бензини холия 2000 сол, ВАЗ 2110. маромад дигар маълумотҳои бештарша аз соҳибашон гиред. мегзарем ба дим мотоблоки фурӯшӣ. мотоблоки фурӯшӣ аст ба дрон ки пачкаи нав ай Москва варда гастанд, дизелния ки ҳамаш комплектае. қатиш алафзанак, ҷуфткунак ҳамаш комплект астае ки нав мегӯяд ай Москва вардем. мотоблок мегӯяд дизелния, сайсаж пачкаи ҳоли умуман ягон бор истода бурдагӣ нестае. просто сум дар кор шуда бо фурӯш дамондиам. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Зафаробода қарор дорад. омада мегӯяд аз пеш бинен, мегӯяд бо муомила мекунем метиҳем. нархш ба дрон 15000 сомонӣ аст, бо арзонтар мешавад ва қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. якум рақамошо рақами мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва мегафон лайф пайваст дорад. ва дуюм рақамошо номери Россия аст, инашам кор мекунад, инашда WhatsApp ҳам пайваст доранд. ҳад рақамошо опшн кор мекунад. дуюмгина рақами Россия, WhatsApp ҳам пайваст дорад. мотоблоки дизелния ки сайзтани пачка ҳоли на қоватошам кардагӣ нестае, пачка умуман истода бурдагӣ нестае. кадоме ки мехарад бо муомила ва арзон мешавад. дӯстони азиз, ай даст натиҳен, метавонед ки рафта бинед ва муомила карда гирен, занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст ба дрон ки американка Леа мегӯяд соҳибаш соли 2006-2008 солае ки ҳам бензин, ҳам газ кор мекунад. объем мотор 2.4 литра, коробка автомате. сайзтаи мошин мегӯяд беҳтарин Леа американка. кондитсионер, электропакет, 4 балон ҳолати корӣ, 4 калпака диска намедонам, радной краска, ходовой кадагӣ, моторш беҳтарин, коробкаш ҳамаш 100%. дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 88000 сомонӣ, бо муомила камтар мешавад, яъне савдо дорад. айни ҳол мошини ба дрон дар шаҳри Душанбеда қарор дорад. ба кадоми шумо Toyota Camry 2
американка ле дар кургуши нарақамошон билайна кор мекунад. То қас суми холи гуфтагаса арзон мекунем, неки алиш палиш намешавад ва савдош мегад дар назди капоти мошин. маромад сурази мошинчаро айдаста тамос гирифта бештар маълумотша гирем. агар шумо давомхари мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуди реклама ки дошта бошем, маромад сурат маълумотшоро мекунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. хоҳиш мекунем лайкоро фаромӯш накунем ва силкаи навора подлисаш кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошин Opel Astra J аст ба дронки светои сафед соли 46 1999 аст ки ҳам бензин ҳам газ кор мекунад. авбио мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. моторш мегӯяд 1.6 экотека мегӯяд мотор мегӯяд беҳтарина хадавой дорад. срочно мегӯяд москва мерам мегӯяд билет мегирем мегӯяд ба хоти мошина мефурӯшем. мошин 4 дискови рамашка салон тоза магнитофонамаш кор мекунад нахадвай. просто мегӯяд Россия мерам мошина мефурӯшем. срочна нархша мегӯяд 38 та мегем хай бо ягон сум мумкин муомила мекунам ва мошин бардорон дар ноҳияи воседа қарор дорад. 38 таша мегӯяд хай бо худтон занг зада қатъичон маълумотои бештар ва арзон карданша пурсем. рақамошон вавилон аст кор мекунад. дӯстони азиз, кадом маркаи мошине ки ба шумо дар кор бошад дар комментариё нависед. мо дар видеои оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. фақат шумо ба хотири меҳнатои мо як лайки разанед фаромӯш накунед ки барои видеои мо пеш рафтан як лайки разанед ва агар имкон бошад силкаи навори моро тонед, агар дар ягон фейсбука, инстаграма, тиктока мисол чиз дастай имода полисияш кунед, хела кори хуб мешавад. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дронки Mercedes-Benz C-класс аст ки сетчкаи пластои светои шоколади нархи арзон. хоб соли 46 1994 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. моторуш 1.8 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин номуроди транзит баллонош ҳолати корӣ яъне ки простой люк дорад. магнитофон ҳамаш кор мекунад, свети радной ва мошинча мегӯяд хай нахадо инам хеле состояние. нархша мегӯяд 30,000 сомонӣ мегӯям, бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи румӣ тарафи Калхозобод аз Қурған болотар. Ҷалолиддини Балхида қарор дорад. нархиш 30,000 сомонӣ бардорам, бо ягон сум муомила мекунад. рақамошон мегафон аст кор мекунад. ба кадоми шумо сечкаи прастои арзон ки лозим бошад маромад занг занед. дӯстони азиз, навора то охираш тамошо кунед. мошинои арзон аст. Toyota Corolla ва дигар мошино аст ки бо нархҳои арзон ва ВАЗ 2107 ва Opel Vectra аст ки бо нархҳои 10,000 сомонӣ. барои ҳамин навора то охираш тамошо кунед ва ай нархҳои мошинои мо бохабар шавем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra аст ба дронки состоянии миёна неки нахаду. соли 46 1990 аст ки ҳам бензин ҳам газ кор мекунад. мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин яксола ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд салон тоза, фақат ҳамин кори берунӣ дорад. мошин мегӯяд дигар ҳамаҷош 100%. ду баллони пеш мегӯяд пачкай, баллони ақиби средняй, редакторуш ҳамаш наваста алишкадагай, мошин мегӯяд дигар ҳамаш 100%, акклиматашам соз астай. дӯстони азиз, мошин мегӯяд як сола қариб дар хона хоб аст. мошин хай камтар мақсад краска плактар аламин лакош сӯхтагиай. нархи мошин 10,000 сомонӣ аст ки ва мошин қарор дорад дар ноҳияи 5 ноҳияи 5 қарор нархиш 10,000 сомонӣ. хай мошин камтар расход дорад, неки нархиш арзон аст. бо хай худтон бинед. то қасуми холӣ гуфтага аст, агар ҳам мошини савдо нашуда бошад метавонед ки шумо савдо карда гирем, барое ки нархи хеле мошино арзон аст, клиентшон бисёр аст. кадоме ки успех кардан рақамош аст TCL кор мекунад, метавонед ки маълумотои аниқша аз собашон гирем, фақат одамони харидор. дӯстони азиз, хоб агар ки шумо нам хеле мошиное ки арзоне ки мо мондагем, агар хоҳед агар бисёртар монем дар комментариё нависед, нам хеле мошин бисёр аст, мо дар видео оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 аст ба дронки мошинои советский, мошинои молодёжни светои сафед. соли 46 2003 солае ки сӯзишвориш бензини холияи газ надорад. моторуш 1.6 литри простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин 4 та баллони 70%, салон тоза, хай радной краска, мошин хадавой дорад, неки нашод нами як камтар як ҷош ранги пӯшидага чизи тофтесай барош. ахтон бинем. мошин мегӯяд хела ки дасти як одам да каштесай, состоянияш мегӯяд беҳтарин.
нархи мошина мегӯяд 12000 сомонӣ гуфтисем, бо арзон ам мешавад ва мошин қарор дорад дар Душанбе пойтахта. 12000 сомон 2003 сол дар Душанбе рақамошон мегафон аст кор мекунад. Бо арзонтар мекунем мегӯяд одамони харидор марамат тамос гиранд. Дӯстони азиз, баъз $21 чихеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардем. Кадом маркаи мошине ки мехарем дар комментария нависен. Ман дар видео оянда мошине ки шумо менависем ман ҷудо карда пешкаштон мекунам. Фақат лайкора фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 8-ум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla ҳастае бадро ки Toyota Corolla 1 ҳастае ки светои сафед. соли барои 2005 соле ки сӯришӯриш мегӯяд бензини холия газша нагуфтиям. Авбио мотор простой эконом 1.6 литре коробка автомата сари мошин мегӯяд беҳтарин тозака. Мошин ба дарон 4 та балонаи 80%, 4 та дӯстони азиз электропакет, кондиционер, монитор, 4 диска, родной краска, чихол, пихол ҳамаш 100%. Мошинча мегӯяд нахада экономия ва бензини холия 2005 соне ки нагуфтия ки мошин дубайская, американка, мисол японка, иҷоҷа нагуфтия барои ҳамин мепирсем. Хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 64000 сомонӣ ки бо арзонтар ва муомилаи хуб мешавад. 64 ташо мегӯяд одамое ки наличкати мегиранд арзон мекунад ки илтимос мегӯяд беҳуда занг назананд, фақат одамони харидор. рақамошон аст вавилон кор мекунад, ба кадоми шумо ки лозима марамат занг занед. дӯстони азиз, ин буд навори имрӯза. То видео оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.